ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне Нокаут.tg қарор доред ва мо имрӯз дар бораи пешвозгирии Фаридун Одилов дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Ва пеш аз сарчаи видеоролика касоне ки то ҳол ба шабакаи мо обуна нашуданд, гуфтаниам ки ба шабакаи мо обуна шавед. Айни ҳол ба 21 000 шудани мо 30 нафари дигар намерасад. Бале, 30 нафари дигар. Агар 30 нафари дигар обуна шаванд, мо рақиби ояндаи Нурулло Алиевро эълон мекунем. ҳозир бо шумо дар бораи пешвозгирии Фаридун гап мезанем. рафтем. Терминатори тоҷика дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе мисли расму оини тоҷикона бо карнаи сурнар ва бо як тантанаи бошукӯҳ пешвоз гирифтанд. Наворҳо аз маросими пешвозгирии Фаридуна хутон тамошо кунед. По жизни. От жизняк по жизняк шлеген, да? Амин, рахмат, саламат баш. Хуб, шукр, алхамдулилlah. Машина да насибш боша мегире охи. Мо машинам жидат надорем. Бутан метамом, на тамом иншалло. Я роз худо хоҳад худмо меҳнат мекунем, мегирем Фаридун иншалло. Lekin бутанам залан надоре охи. Раҳмат шумо мегӣ. Главный парчамаи титулай гирифтемаш. Мо целмон расидем, алҳамдулилло. Дигаш таваккалаш ба Худо. Як касе чизи нависе ман надидам, лекин таваккалаш ба Худо. Худо худаш не болора калам чи нависе чи ки Давай уже главный уже то уже робим. ҳамчунин Фаридун Одилов ба мухлисон боз як бори дигар миннатдории самимии худро изҳор кард. Мардум ҳаматонро раҳмат калон, беҳад миннатдорам. Худо ҳама балачикои зуд, ҳама балачикои номер 1 балачикои мо ҳазам ҳаматонро раҳмат калон, ҳамаш ба дуои шумо. ҳама дуогӯ бошем дар ҳаққи ҳамаи спортсменҳо ки این سال 2022 همه بزنم پرچم با هم بردارم. آمین. ساعت هم 2022 روش بگیرم شما. رحمت شما مبارک شد. سلامت باشید. زره گیتیتون. ما؟ Sosyali grip parçayı güzel. Ne öyle yaptım? ҳамчунин дӯстон Ҳабиб Нурмагомедов аллакай номи рақиби ояндаи Фаридун ва моҳи набарди Фаридунро эълон кард. мо аллакай дар ин бора видео омода кардем. ба шабакаи мо обуна шавед ва зангулачаро барои аз ин видео бохабар шудан гирён кунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. шабакаи моро пайгирӣ намоед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.